ки даъватномаҳои қоғазиро ба дасти ҷавонони синни хидматӣ. Инчунин раиси кумитаи дифои Думаи давлатӣ гуфт: патент дорам ҳар 3 моҳ баъд прописка кардан дар кора ё ки не ака. Пешаки раҳмати калон ва телеграма асос барои рӯйхати билетҳои бозӣ мекушоем. Рӯйхата дар телеграм мепартоем. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист Тиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо як ахбороти нав мерасонем ки ба муҳоҷирон тааллуқ дорад ва баъдан комментарияҳои шуморо мехонем. Охирон бор оиди рӯзи финали конкурс ба шумо маълумот метиҳам. Фаромӯш накунед, видеоро бо диққат гӯш кунед. Рӯзи 18 апрел ба вақти соати ҷумҳурии Тоҷикистон соати 22:00 дар ҳамин канал прямои эфир мешавад ва мо финали конкурса баргузор мекунем. Як се рӯзада насиб боша рӯйхати билетҳоро барои шумо дар телеграммон пешниҳод мекунем. Нафарҳое ки мехоҳанд аз конкурси ма билет харидорӣ кунанд, 260 донаи дигар билет мондагиай. Як ҳаракати дигар кунем, бародарҷонои ма, билетҳо тамом мешавад. Ба 500 рубл 5 дона билетҳо метиҳем. Номерои ватсапе ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанкам ҳастай. Карта ба номи Мунис мебирояд. Сумта мепартои, чек тароӣ мекунӣ, тамом. 68 дона приз, 5 путёвка, ҳамаш насиби шумоe. Дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. Ногуфта намонад, конкурси навбатии ма як конкурси бениҳоят зур мешавад. Боварӣ дорам ки ба ҳаматон маъқул мешавад. Мошинои вагон, мошинои иномаркаҳои нав падбор карда тайёр кардаем. Финала ки гузаронем, конкурси навбатиро тамошо мекунем, кайф мекунем. ждат кунем. Қонуни хидмати ҳарбиро дар Федератсияи Русия тағйирот доданд. Думаи давлатӣ, маҷлиси поёнии парлумони Русия рӯзи 11 апрел ислоҳотро ба қонуни федералӣ дар бораи хидмати ҳарбӣ қабул кардааст. Бинобар он ба комиссариятҳои ҳарбӣ зарур нест ки даъватномаҳои қоғазиро ба дасти ҷавонони синни хидматӣ ва ё наздиконашон бирасонанд. Минбаъд даъватномаҳои электронӣ ҳам ба кор бурда хоҳанд шуд. Аз инҷа пас ҳар як нафаре ки шаҳрвандии Русия дорад, чихеле ки пештар дар даҳани дари метроҳо барои шаҳрвандо, мисол мегирем, повиска медоданд, Думаи давлатӣ пешниҳод намуд ва гуфт ки аз инҷа пас и хел намекунанд. Роҳи осони тақсим кардани повиска бо тариқи электронӣ мешавад ва вобаста ба ҷои зисташ, адресаш повиска бо тариқи электронӣ равон мекунанд. Инчунин раиси кумитаи дифои Думаи давлатӣ гуфт: агар шаҳрванд даъватномаи ҳарбиро нагирифт ё вонамуд кард ки нагирифтааст, ба ӯ вақт дода мешавад ки дар даъвати оянда ихтиёрӣ ҳозир шавад. Агар ин корро накард, нисбат ба ӯ чораҳои маҳдудкунанда ҷорӣ хоҳад шуд. Яъне ҳар як нафаре ки саркашӣ мекунад, мисол мегирем ки повиска надодианша ё повискаш ай дасташ гирифта шудагӣ нестай, агар ки саркашӣ кунад, дар ин ҳолат павторна ба номи ӯ шаҳрванди Русия повиска равон мекунанд ва дар ин ҳолат вақте ки боз саркашӣ кунад, баъдан чораҳои қонунӣ андешида мешавад. Владимир Путин, президенти Русия, рӯзи 30 март фармони даъват ба артишро имзо кард. Ин маърака то 15 июл идома мекунад. Қарор аст дар ин даъват 147 000 нафар ба хизмати ҳарбии Федератсияи Русия даъват карда шаванд. Яъне ки президенти Федератсияи Русия рӯзи 30 март қонуни даъваткунӣ ба хизмати ҳарбиро дар Русия ба имзо расонид ва то моҳи июл давом мекунад. дороҳои табиӣ аз ширкати Шифофармо барои шумо. Инчунин дороҳо барои зиёд кардани риш ва мӯйсар. Инчунин дороҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. Дороҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. Ҳалимов нависонда: бародар Аҳмад ки барои мардуми ғариб ёрӣ мерасонӣ. Вақти худта дариғ намедорӣ. Раҳмат брат, зинда бошӣ. Мо кӯшиш мекунем ки каме ҳам боша хизмати мо ба мардуми муҳоҷир бираса. Аз ҳамин сабаб бародарҷонои ма, вақте ки тамошо мекунем, моро дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. Мо баҳри шумо ҳамеша дар хизматем. Худо хоҳад. Фед 04 нависонда: салом брат, штрафа чӣ хел дидан лозим аст? Ответ медодем, бисёр хуб мешуд. Нафарҳое ки дар Русия қарор доранд ва мехоҳанд ки штрафҳои худшона проверка кунанд, мутаассифона ин услугара мо ҳозирашда дастрас кардагӣ нестем ва намедонам ки чӣ хел проверка мекунанд.
ашуралӣ нависонда: ассалому алайкум бародар, илтимос ака дар замин саволи ман ҷавоб диҳен. Илтимос: дар дохили Россия бояд дар як сол чанд маротиба гостӣ кардан дар кор? Дар ман гуфтан аз 3 маротиба зиёд кунӣ запрет мекунанд. гуфтан илтимос ҷавоб диҳен. шаҳрванди хориҷӣ вобаста аз оне ки чанд маротибае мекунад фарқ надорад, лекин шумо як чиза фаромӯш накунед. вақте ки ҳамчун гости вориди Россия мешен, дар ҳоле ки 3 моҳ пас аз Россия берун мебироен, баъди 3 моҳи дигар бо ҳақ доред ки ворид шавед. баротов нависонда: ассалому алайкум, дар оила писари ягона бошад, хизмат мебаранд дар Тоҷикистон. нафарҳое ки якка писар ҳастанд ба хизмати ҳарбӣ даъват намешаванд. брат нависонда: акай Сорбон, илтимос ҷавоб диҳен як бор. ҳамин 27 дабудрои тамом хизмат ё ки 28 бошад ба тамом? ҷавоб диҳен илтимос. ман ба шумо як мисол меёрам. як ҳафта пас ё ки 10 рӯз пас шумо зодрӯз доред ва дар ҳамун зодрӯз 27 сола кашиден, аллакай аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мешавед. гулов нависонда: ассалому алайкум, ман дар Федератсияи Россия дар шаҳри Екатеринбург патент дорам. ҳар 3 моҳ баъд прописка кардан дар кора ё ки не ака? пешакӣ раҳмати калон. бале, регистратсия дигар ҳуҷҷат ба ҳисоб меравад ва патент дигар ҳуҷҷат ба ҳисоб меравад. вобаста аз муҳолатшон ура нав кардан мегирем. зедрих нависонда: таваллуди 95 мебарам, қариб 28 сола мешавад 3 моҳ пас. 1995 аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. бачаи оча нависонда: ассалому алайкум бародар, чӣ ба призотона намегӯед чие? количествои билет чандтае? призо 2 мошинай, 1 мерседес, 1 015, 10 телефон, асталдиш конвертои пулӣ. количествои билета чанд бор ма гуфтам дар видеоҳо? 11000 билетай. ёбон сити нависонда: ассалому алайкум ака, агар патент буд шава, як ҳафта пас Тоҷикистон равӣ ҳичи гап намешава? пешакӣ раҳмат. дар ҳоле ки шуморо дастгир накунанд, агар ҳичи гап намешава. нуралиев нависонда: акай Сорбон, худо аввал падару модарата 100сола кунад, баъд хита дар паноҳош нигаҳбон бошад. ба суханҳои хуб мегӯй, ҳамаи гапҳот ростае, касе чизе мега акаҷон аҳамият нате. музаффар: мо аҳамият наметиҳем, ҳар касе ки сухани бад мега ҳаволаи ӯро ба худованд меспорем ва худованд худаш саришташ мекунад. мо барои нафарҳое хизмат мекунем ки моро тамошо мекунанд ва ниёз ба ҳамхелӣ информатсияҳо доранд. рамзиёр нависонда: агар документ надошта бошӣ, милитсия қапида боша, аэропорта депорт мекунанд? бале, дар ҳолате ки огоҳ мешаванд тафтиш мекунанд, дар ин ҳолат запрет на въезд мекунанд. як каси дигар нависондаи гражданини Россия повистка бигирад, мегардонанш ё не Тоҷикистон равад. дар ҳамин мавзӯъ дар аввали видео ма фаҳмондум ки нафарое ки шаҳрвандии Русия доранд повисткашон метиҳанд, саркашӣ мекунанд, нисбати ӯ шаҳрвандо чораҳои қонунӣ андешида мешавад. сараев толиб нависонда: Сорбон бародар, сайти юристиҷӣ дар телеграм гузоред. мо худо хоҳад як ду рӯза дар телеграмона ба шумо пешниҳод мекунем. дар уҷарам кам информатсияҳоро мепартоем ва телеграма асос барои рӯйхати билетҳои бозӣ мекушоем. рӯйхата дар телеграм мепартоем. тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем. то наворҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.